атмосфера бо баландӣ ва зичии дурусташ газҳоро дар таносубҳои лозим нигоҳ медорад ва мавҷҳои садоро бо суръати мувофиқ интиқол медиҳад. хок барои қабул кардани тухм ва нигоҳ доштани борон омода шудааст. об бо шиддати муайян ва хосияти ҳалкунандааш дар ҳарорати муайян бухор мешавад, абрҳоро ба вуҷуд меоварад, дар ҳарорати дигар тағйир меёбад ва ҳамчун борон меборад ва ҳамаи ин дар таносубҳои дақиқ барои нигоҳ доштани давраи табиӣ. нур бо суръати лозим ҳаракат мекунад. ҷозибаи замин ҳамон гуна аст ки мо на ба осмон парвоз мекунем ва на ба замин мечаспем. замин бо суръати дақиқ чарх мезанад то ки шабу рӯз барои хоб ва кор таъмин шавад. 4 фасли сол рӯҳро нав мекунад ва ҳосил медиҳад. офтоб дар масофае қарор дорад ки на месӯзонад ва на моро дар сармо мегузорад. миллиардҳо ситора ва сайёра бо суръати лозим дар орбитаҳои ҳисобшуда ҳаракат мекунанд ва бо ҳам вона мехӯранд. мо дар чунин коинот ба воя расидем ва ба он одат кардаем. бинобар ин дарк намекунем ки он то чӣ андоза ҳайратовар аст, зеро мо ҳеҷ гоҳ дунёи бетартибро надидаем. мо медонем ки сери чист, зеро гуруснагиро дар худ ҳис кардаем. медонем ки оромиш чист, зеро хаста шудаем. муқоиса бо муқобилҳо фаҳмишро осон мекунанд, аммо мо комилӣ ва тартибро қадр намекунем, зеро алтернативаи онро надидаем. бо ибораи дигар, мо бузургии ҳастии офаридгорро дарк намекунем, зеро ҳаргиз бе офаридгор зиндагӣ накардаем.